натиҷаи ҳамкории ҷамъиятҳои саҳомии Мохи Точик ва моҳипарварии Гулистони назди агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Точикистон аст, ки захираи моҳии саноатӣ дар Бахри Точик зиёд гардидааст. Дар заминаи андешидани тадбирҳои зарурӣ барои такрор истеҳсолкунӣ аз ҷониби масъулини ин ду ширкат беш аз 1 миллион моҳии хурд ба обандбор оварда шуд. гузориши Равзали Раҳмон ва Дилшод Юсуфе. ин тадбири муҳими рушди моҳипарварӣ минбаъд афзун намудани сайди моҳӣ, истеҳсоли гӯшти моҳӣ, истеҳсоли худӣ буда аз омилҳои таъмини моҳӣ дар бозори дохилӣ коҳиш додани воридоти моҳӣ аз давлатҳои хориҷӣ мебошад. бо қарори ҳукумати ҷумҳурӣ ба тавозуни агентии таъминоти амволи махсус гузаштани ҷамъияти саҳомии моҳипарварии Гулистон дар баробари дигар соҳаҳои корхона бо кӯмаки ҳукумати ҷумҳурӣ агентӣ дар самти афзун намудани захираи моҳӣ дар обанбори Хайрокум чорабиниҳои зиёд кардани моҳии гӯштиро амалӣ менамояд. با مبلغگذاری агентии ҷамъияти саҳомии моҳипарварии Гулистон аз ҷамъияти саҳомии моҳии Точик 500 000 дона се нави моҳича харидорӣ намуд. бо саҳми роҳбарият, мутахассисон ва кормандони ҳарду муассиса таҳти назорати нозирони раёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Сух дар марҳилаи дуюми такрор истеҳсолкунӣ ба Бахри Точик сар дода шуданд. барои иҷроиши амнияти озуқаворӣ ва иҷроиши барномаи давлатии экологӣ оғоз аз 1 ноябри соли ҷорӣ дар обанбори Бахри Точик маъракаи такрори истеҳсолкунии захираи моҳӣ оғоз карда шуда. дар асоси шартномаи басташудаи тарафайн бо ширкати моҳипарварии Гулистон тобеи агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Точикистон маъракаи дуюм бомаром оғоз карда шуда. дар асоси шартнома бояд боз 500 000 дигар моҳичаҳои хушзод ба обанбор партофта мешаванд ва дар маҷмӯъ бо иштироки ҳарду ширкатҳо ба обанбори Бахри Точик зиёда аз 1 миллион моҳичаҳои хушзоти навъҳои амур ва карп ва пешонапам партофта шуда. ин дар оянда ба мо имконият метиҳад, ки сайди моҳӣ саноатӣ дар обанбори Бахри Точик зиёд баланд бардошта шудад ва мардуми ҷумҳурии Точикистон бо гӯшти хуби моҳии молӣ таъмин карда шуданд. се нави моҳичаҳое ки аз ҳисоби ҷамъияти саҳомии моҳипарварии Гулистони назди агентӣ ба обанбор партофта шуд: карп, амури сафед, пешонапаҳни сафеду пешонапаҳни ало навъҳои растанихӯр буда ва ғизои махсус дар обанбор ниёз надоранд. бино ба хусусиятҳои физиологӣ тез афзоиш меёбанд ва аз нигоҳи саноатӣ моҳичаҳои пурқимат ба ҳисоб мераванд. мувофиқи ҳисобу пешгоии мутахассисон ин навъҳо то 20-25% бозгашти саноатӣ доранд. яъне ин имкон медиҳад, ки маҳсулнокии гӯшти моҳӣ аз ҳисоби зиёд намудани парвариш дар обанбор баланд бардошта шавад. ҷамъияти саҳомии кушодаи моҳии Точик бо дастгирии соҳибкори ватанӣ кирмина моҳичаҳои ин навъҳоро аз кишвари Краснодари Федератсияи Россия харидорӣ намудааст, ки дорои сифати баланди ҷавобгӯии стандарти ҷаҳонист. давраи парваришу ба воярасии кирмина моҳичаҳо то ба марҳилаи ба обанбор партофтан қариб 1 солро ташкил додааст. моҳичаҳо дар ҳавзҳои мансуби муассиса дар хоҷагии моҳипарварии шафати обанбор парвариш карда шудаанд. моҳичаҳои навъҳои карп, амури сафед, пешонапаҳни сафеду ало тибқи стандарт то 20 грамм бояд бошад, аммо дар натиҷаи амалӣ намудани тадбирҳои иловагии агротехникӣ вазни ин моҳичаҳо то ба 50-60 граммро ташкил дод. ин бори нахуст аст, ки бо дастгирии агентии амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси шартнома бо ҷамъияти саҳомии моҳипарвари Точик 500 000 моҳичаро баҳри такрори истеҳсолкунӣ ба Бахри Точик дар асоси шартнома дар Бахри Точик партофта истодаем. аз ин ҳисоб мо тамоми ҷузъи томоми низомӣ ва вазоратҳои қудратиро метавонем бо гӯшти моҳӣ таъмин кунем. барои ин баъзаи истеҳсоли мо бо дастгирии агентӣ такмил ёфта истодааст. бо роҳи амалӣ намудани нақшачорабиниҳо пешбинӣ шудааст, ки иншооти мавҷудаи корхонаи моҳипарварии Гулистон баҳри захираю коркарди моҳӣ таъмини бештари гӯшти моҳӣ ба ҷузъу томҳои низомӣ ва вазоратҳои қудратӣ истифода карда шаванд. ба роҳ мондани истеҳсоли консерви моҳӣ яке аз самтҳои фаъолияти ин корхонаи назди агентӣ маҳсуб меёбад. ба таомномаи сарбоз бештар ворид намудани гӯшти моҳӣ аз талаботи оинномавӣ ва иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. иҷрои ин талабот аз зиёд кардани захираи моҳӣ дар обанбори Хайрокум вобаста аст ва партофтани моҳичаҳо оғози эҳёи фаъолияти корхонаи моҳипарварии Гулистон ба ҳисоб меравад.